салом алайкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад? имрӯз ман ба шумо тарзи пулкоркуни дар интернет бо программаи VKtarget чӣ хеле пул кор кардан мумкин аст, ман ҳамина барои шумо ёд медиҳам. Ба ҳамон ссилкае ки ман дар таги видео мемонам, яъне дар описанӣ, шумо ба ҳамон ссилка бо браузери телефон медароед ва дар он ҷо шумо регистратсия мекунед, яъне логин парол месозед. барои ҳамин мо медиқем регистратсия. дар ин ҷо бошад эмайли худатонро ва парол придумат карда, ягон парол мемонед. мисол мегирем, ман электрони почти худама, яъне эмайли худама мезанам. ва ягон парол придумат мекунем. баъде ки парол мондед, я согласен с условиям. Короче, инҷа знак галочка мемонем ва дар поён картинка ҳастай. Бояд ҳамин картинкаи мо дуруст карда монем. баъде ки картинкаи мо дуруст кардем, медиқем зарегистироватсия. ина мо кушодем, яъне дар ҳамин сайт мо логин парол аллакай дорем. бародаро, баъде ки мо регистратсия кардем, баъд медароем play market. дар ҷои поиск менависем бо ҳарфҳои англисӣ VKtarget. ин ҳамин программае ки биромад, шумо установид мекунед. ман ҳозир установид кардагиам. баъди установид кардан медароед ҳамин программа ва логин пароли ки регистратсия кардаги будед дар ҳамин ҷо мезанед. логин пароли худатона. баъде ки логин парола задед, воритӣ мекунед. акнун мо бари пул кор кардан бояд профилҳои худмона бояд пайваст кунем дар ҳамин программаи VKtarget. профил ба медироем. баъд инҷада мисол мегирем, метавонед Вконтакт, фейсбук, твиттер, инстаграм, ютуб, одноклассники. метавонед ҳамин чизоя шумо пайваст карда пул кор кунед. мана мисол мегирем одноклассника пайваст мекунем. логин паролтона мезанем. чӣ хеле ки мебинем одноклассники мо пайваст шуд. инҷа медироем. шумо метавонед чандтае ки дар инҷа сайтҳо ҳастай ҳамеша пайваст кунед. баъд шумо да задани бисёр мешавад. ҳозир ман бари нишон додам, фақат одноклассника пайваст кардам. ба медароем қисми заработат. чӣ хеле ки мебинем ба мо задания додан, яъне вступит в группу. мо дар ҳамин группа дохил мешем, яъне пайваст мешем. ба мо 0.36, яъне 36 копейка медиҳад. интихоб мекунем выполнить. яъне ба ҳамин группа пайваст мешем. баъде ки пайваст шудем, готово интихоб мекунем.
ина бари задане иҷро кардам, ба мо 36 копек гузарон. Нашоти ман 0.36. бо ҳамихе обновит кардан мегирад, ба шумо задания буромада мегирад. ҳозир ман толка я одноклассника пайваст кардаги, бари ҳамин задани камай акнун ман тарзи пулгирашо нишон метиҳам. инҷа мебуром. логин пароли худам мезанам. бародаро, чӣ хеле ки мебинен, ин ҳамин профили манай. ман ҳамин профилам кати чӣ хеле ки мебинен 104 рублю 31 копек кор карагиюм. ҳозир задани мада наметия, барои ки ман хела кор карагиюм, задания метия камай. ҳозир нестаё, барои ки ҳозир ман заданиҳои полни буд кардам. 104 рубл. акун ман ба шумо тарзи чӣ хел гифтани ҳамин пула нишон метиҳам. аввал ман ба шумо шоти киви кашилока нишон метиҳам ки чанд шот дора киви кашилоки ман. баъд дар ҳамин киви кашилок мегузаронем. чӣ хеле ки мебинем, дар киви кашилоки ман 14 рубл. ин ҳамин номеро 14 рубл дар шоташ 14 рубл. акнун мо ҳамин пули кор кардагимона яъне мегирем. барои ин мо медароем ба вивод средство 104 рубл вивод мекунем. баъд дар инҷа мо интихоб мекунем киви, яъне дар киви кашилок аз мо мепурсад номер телефон. номерои ки телефоне ки ҳозир дар ҳамунҷо ман дар шумо нишон додам, ҳамна мезанем. создат заявку мекунем. ваш заявки была принята. окей мекунем. бародаро, чӣ хеле ки дидем, ман ҳозир заявка додам барои сума гирифтан. акнун мо идад мекунем ҳамон суме ки мо заявка додем, ҳамон ба киви кашилок гузашт. бо далши мо видеои давом метиҳем. барои ҳамин ман ҳозир видеои паузда мемонам. сум гузашт, бо далши видеои давом метиҳем. бародаро, чӣ хеле ки мебинем, баланси ман ҳозир 00 шуд. яъне пуле ки ваъда карда будам, яъне дар ҳамон киви кашилоки ман гузарондам. акнун мебинем киви кашилока ҳозир дар ҳамин ҷое ки ҳамн программа пул кор карда будем 104 рубл буд, ҳозир 00 шудагӣ. акнун киви кашилок медуроем. ина бародаро, чӣ хеле ки мебинем 118.31 рубл. яъне ки дар баланси ман 4 рубл буд, чанқа буд. мақсад 118 суми ваъда карагишона гузарондам. ҳозир историяба мебинем. ина 104 рублу 31 копек. намехе бародаро, метонен шумоям кор кунен бо ҳама программа. агар видео маъқул шуда боша, лайк монен, дар канал подписатсия кунен, барои ки ай пеш видеои зур ҳастай. хайр, дар паноҳи худо бошед.